мухлисони тоҷик дар 20 соли ахир барои бори аввал ҳунармандони ӯзбекистонро дар саҳнаи сирки тоҷик мебинанд. сафари ҳунарии сиркбозони ӯзбек ки сар аз оғози соли нав тақрибан 1 моҳ дар душанбе идома хоҳад кард, аз сӯи мухлисони тоҷик ва хусус кӯдакон хуш истиқбол шуд. бисёр на сирки нас аз ӯзбекистон омадагӣ. мо писарам акати духтарам яҷоя омадем, падару модарам ва шавҳарам яҷоя тамошо дорем. тамошобинони сирки ӯзбекистон аслан кӯдакон буданд ки дар рӯзҳои таътили зимистона ин барномаи ҳунарӣ барояшон ғайримунтазира буд. дорбозҳоро мебинед ва вақте ки мисол дорбозҳо аз болои банд мисол ба дигар тараф мераванд, дар онҷо мо ба ҳаяҷон меоем ки ҳозир давоми вай мисол чӣ мешавад. вақте ки мисол сарчава бо одамон анхебозӣ мекунанд ки гӯё ки ҳамин ба онҳо ҷалб шуда ҳастанд. сирк маймун дора, паланг дора, шер дора, клон дора. дар телевизор дидагӣ будам, бо пеш мебинам. сирки давлатии ӯзбекистон аз бузургтарин сиркҳо дар кишварҳои пасошӯравӣ унвон мешавад. ҳудуди 400 ҳунарманд дорад ва дар тӯли 20 соли ахир ба ҳудуди 20 кишвари дунё сафарҳои ҳунарӣ доштааст. гурӯҳи ҳунарии сирки давлатии ӯзбекистонро ки дар душанбе ҳунарнамоӣ доранд, ҳунарманди собиқи сирки давлатии тоҷик ва ҳунарманди хизматнишондодаи тоҷикистони шӯравӣ раҳбарӣ мекунад. Ну, конечно. албатта баъзан вақт ба тоҷикистон омадан мехоҳам. ба ҳар ҳол ин ватан аст. мо ватани худро фаромӯш намекунем ва ин ки мо имрӯз ба тоҷикистон барои ҳунарнамоӣ омадем, ин маънии зиёд дорад. ман фикр мекунам байни тоҷикону ӯзбекҳо ҳеҷ гоҳ монеае вуҷуд надорад. мо ҳамеша бародар будем, хоҳар будем. Братьями, сестрами. дар ин намоиши ҳунарии сирки давлатии ӯзбекистон дар душанбе теъдоди ками ҳайвонот ҳузур дорад. сабаби аслӣ ҳанӯз суолҳои ҳалношуда миёни мақомоти бойторӣ ва марзбонии ӯзбекистон ва тоҷикистон будааст. Все-таки есть граница между ветеринарной службой. Есть какие-то запреты. албатта миёни мақомоти байтории кишварҳо марз вуҷуд дорад. мамнуниятҳое вуҷуд дорад. албатта дар оянда мо ҳайвонҳо дарандаҳои зиёдеро хоҳем овард. мо шерҳо дорем, палангҳо дорем, аспҳо дорем, мо ҳайвонҳои зиёде дорем. умед дорам дар оянда он ҳайвонотро оварда метавонем. албатта мушкилот вуҷуд дошт. барои ҳамин мо каме бо таъхир ба тоҷикистон расидем. нахустсафари ҳунарии сирки давлатии ӯзбекистон ба тоҷикистон дар ҳоле аст ки дар тӯли бештар аз 1 соли нармиши муносибатҳои ин ду кишвар табодули даҳҳо барномаҳои фарҳангиву фароғатӣ ва намоишгоҳҳо сурат гирифтааст. мақомоти баландпояи ӯзбекистону тоҷикистон низ дар густариши бештари равобити кишварҳояшон изҳори омодагӣ кардаанд.